бозиҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14-сола дар лигаи пешсаф ба анҷом расиданд. Дар яке аз бозиҳои асосии ин давр ду дастаи мактаби варзишии пойтахти кишвар поиски муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ва сорокомпанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби 5-2 ба суди бозигарони мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба анҷом расид. дар дидори мазкур аз ҳайати дастаи ғолиб Абубакр Ғаниев ба задани 2 гол мушарраф шуд ва ба номаш дублро сабт кард. инчунин Шарифхон Самиев, Набиаллоҳ Мусалмонов ва Абдулло Муҳаммадҷонов ба задани 1 голи мушарраф шуданд. голҳои дастаи поискро Аслиддин Сафаров ва Иброҳим Ҷураев ворид дарвозаи сорокомпания намуданд. бо ҳамин тартиб дастаи сорои мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ дар яке аз бозиҳои асосии даври сеюми лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14-сола тими поиски муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставиро шикаст дод. инчунин дар ин давр Суғд 1 бо ҳисоби кануни 6-1 Равшани шаҳри Кӯлобро шикаст дод. тими Суғд 2 бошад бо ҳисоби 2-1 муассисаи давлатии мактаби варзишии Ҷайҳунро ноком кард. дар рақобати марказии ин давр пешсафи ҷадвали умумии чемпионат дастаи якуми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои dastavӣ дар сафар бо ҳисоби 2-1 аз тими муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Ваҳдат шикаст хӯрд.